Ила як ҷавонии дигарам як тайлоқам фарбе кардам, мефурӯхтам, туи ту палангҷону гузаронда мешид. Ассалому алайкум, боби. Омадӣ, омадӣ, биё, биё. Ва алайкум барсалом. Боби. Лабайҷон. Шаби дароз ку. Ҳа. Анами дандон. Ҳа. Ҳам хел дар кард, дар кард, дар кард. Мегум, бирам биканумша. Ваҳ, бача. Оне ки пул надорам, пул надорам. Э, нобуди пул. Бо ман хиёл кардам, ту мегӣ, шави дароз ман дар фикри арӯс будум. Не, дандон дар кард, дандон. Ҳа, вой. Пулша бирам биканум биём. Ман шави дароз дар фикри зантии и бачаам, и боша шави дароз дар фикри дандонканӣ. Э, бача, охир роҳати дунё зану дандон бувад, гуфтиян. Ман туро дар фикри зантиюм, ту боши дандон меканум. Тоқат ки, як ҳафти диге. Агар дандон кирхӯрдагӣ боша чӣ? Офе. Пулте биканум. Шид, шид, майлиш, майлиш. Чақ кун, дандонта бикан, бихел, биё. Ана ки дидӣ, бо дар тақдир як пули калонай. Ман танга болои танга ҷамъ кардасам, ки тирзан бутум. Ту боши, пулу дар ким куҷо сарф кардасӣ. Бихабита, и пулу бибар, дандонта бикан, пули дандонкану бите, издачиша биги, биёр дарав. Сдачи биёрум? Ҳа. Майли. Ба ҳамша дур накунӣ. Майли, майли. Чахон. Майли, майли. Бидав. Э, вой, пул дар куҷо сарф меша охе? Ҳами якта мошини ай ҳама дар кории рӯзи той ала ҳами мошин меша, ана ҳами мошин. Бибинем, ку чӣ хел. Ҳа, омадӣ, дандону кандӣ? Дандон канум. Сар, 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 сар дар кидаса. Баша, мефаҳмӣ, дандон кани осон буд охе, бача. Исико бибинам, исико бибинам дандони кандагита. Қандон тузан, қандон. Е, бача, о, ту якта дандони кирхӯрда доштӣ ку, барои чӣ дуташа кандӣ? Охе, ҳамин дандони касалиро кан, пуло додумша. Ҳа, ҳа. Коф коф ки сдачи неёфт. Ҳа. Гуфтум, ки сдачи дода ки наметонӣ, анам ҷои сдачида як дандони дигарам бикан.